Той вақт хая ку то Советский Союз буд ку ба фикрам. Баъд уже соли 91 соҳиби истиқлол шуд. Мо уже айхмона ки Тоҷикистон адел нашуда, Тоҷикистон уже ҳама чизи хича худаш дора. Истиқлолият ё озодӣ, инами мо озод мегардем дар кӯчаҳои шаҳр. Кай ба нӯҳум ба гуфта фаҳмидаги мо. Истиқлолият яъне чи аст? Маънош чи аст истиқлолият? Аку маъноша нафаҳмидам, бачам намедонам. Мо фақат тинҷӣ тани саҳат тинҷиам ҳо мехоҳам, намедонам дигар. Ман аз ҳамин рӯз дар 16-ум иҷлосияи шӯрои олӣ қабул ва рӯзи ҳамчун истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ки қабул шудааст, аз ҳамин сабаб. Нишонаҳои як давлат соҳиби истиқлол аз назари шумо чи аст? И соҳиби истиқлолияти халқи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳастай соҳиби истиқлолияти давлат аст, ҳастай соҳиби истиқлолияти халқи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Соҳиби истиқлолияти давлати Тоҷикистон мо соли 1991 қабул кардем. Не ки соҳиби истиқлолияти халқи Тоҷикистон ҳамун вақте ки дар ҷомеа пайдо мешавад ки вақте ки мардум метавонад ки озодона роҳбарияти давлата интихоб кунад. Метавонад ки ҳамин дар демократия ва гражданское общество ҳастае ки ҳамида метавонад ки озод роҳбарияти давлата интихоб кунад. Дар Тоҷикистон ҳамин тибқи ҳамин отчётҳои международни организатсиё ҳамин демократия нестае. Ҳамин ҳуқуқи инсона ҳамин рейтингаш пастае. Барои ҳамин қадар тибқи ҳамин международни ҳамин отчётҳои международни организатсиё ҳамин халқи ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби истиқлолият надорад. Истиқлолият чист? Истиқлолият ин ҳамаи ки мо мебинем ки истиқлолият аз ҳамин гилани тинҷӣ ободӣ ва сулҳу суботи кишвар истиқлолият яка барои мо ки номи сентябри 1991 қабулш кардем. Мисол мегӯяд Тоҷикистон кишвари соҳиби истиқлол аст. Нишонаҳои истиқлолият чия? Нишонаҳои истиқлолият бояд ҳар давлати истиқлол парчамехча дошта бошад, суруди миллиҳча дошта бошад, асъори миллиҳча дошта бошад, баъд артиши миллиҳча дошта бошад. Мо аз куҷо истиқлолият ба даст овард? Истиқлолият асосан мо ба расмият рӯзи 9 сентябри 1991 қабул кардем. То вақте Тоҷикистон соҳиби истиқлол набуд? То вақта мо давлати адел небудем, моро ба ҳайси давлати мустақили соҳиби истиқлол намешинохтанд, барое ки Тоҷикистон дар ҳайати Ӯзбекистон буд, худмухторият дар аъзои Иттиҳоди шӯравӣ буд, дар 15 давлати Иттиҳоди шӯравӣ буд. Баъд аз пош хӯрдани Иттиҳоди шӯравӣ мо тавонистем худмона давлати мустақил эълом кунем. Мегӯянд ки истиқлолият неъмати бебаҳо аст. Ҳамин неъмати бебаҳо буданаш дар чӣ ифода мешавад? Хай сулҳу оромӣ аст дар ватани мо. сулҳу оромӣ ки бошад хушбахтӣ аст.